салом ба ҳама бинандаҳои канали Барса ТЖ. Муҳаммад Гайров шуморо дар ин канал шодбош мегӯяд. Умедворам ҳама хубеду хушу хушбахт. ҳадиаққал ман ин хушбахтиро ба шумо таманно мекунам. Акнун дар бораи мавзӯи имрӯза ки фикр дорам аз ҳама мавзӯъ дида ҷолибтар аст. Бале шумо хато накардед. мо имрӯз дар бораи Эл Класико, шедеври футболи ҷаҳонӣ хоҳем гуфт ки хушбахтона барои мо он бо ширкати дастаи дӯстдоштаи мову шумо ин қадар овозаи кайҳонӣ касб кардааст. Аммо пеш аз ин бори дигар хотиррасонӣ мекунем дар Telegram ва Instagram ҳам канали мо фаъол аст ки шумо метавонед онҷо хабару рӯйдодҳои мухталифро оид ба дастаи дӯстдоштаатон ёбед. Зиёда аз ин шумо метавонед дар баҳсҳо иштирок кунед, фикру андешаҳои худро оиди бозӣ ва бозингарон иброз доред. Гуфти Муқимҷон ин ҳам тамом нест. Шумо метавонед дар онҷо бозиҳоро мустақиман тамошо кунед ва дар раванди бозӣ гуфти Али беспредели бачаи бобои ғулом фикру андӯҳи худро пешниҳод кунед. Албатта фикру андешаи худро, на андӯҳро. Агар позаро ёнбош гирифта бошед, пас сар мекунем. Дӯстон, Эл Класико бозие ҳаст ки тамоми ҷаҳонро ба ларза меорад. Барои бозам шавқвартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x барон коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунам. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхо даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарзида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аввал ба омори таърихӣ як назар мекунем. Барселона ва Реал то имрӯз миёни ҳам 286 бозӣ гузаронидаанд ки дар 105 бозӣ дастаи шоҳона ғолиб омадааст. Барселона бошад дар 119 дидор. Ин ҳарифони аршад миёни ҳам 62 маротиб мусовӣ бозӣ карданд ва аз ҳама мусовии натиҷавӣ ин ҳисоби 6-6 мебошад. ғалабаи аз ҳама калони мадридиёро бар Каталониё 11-1 мебошад. Барселона чунин ғалабаро бо ҳисоби 7-0 ба даст овардааст. Аз соли 9 Наби то ин ҳамин сол Барса ба дарозаи Реал 497 гол зада 462 гол сар додааст. Ан ҳамин аст як оморе ки Барса ва Реал то имрӯз дар муқоимати ҳамдигарӣ доранд. Мегӯянд чанд чиз қобили тамошои ҳамешагӣ аст. Барои мисол баромадани офтоб аз паси қуллаҳои бузург, резиши шаршара ва ҷамоли хубрӯён. Ман бошам дар ин рӯйхат тамошои Эл Класикоро ҳам ба қавле хуш мекардам. Албатта бисёриҳо ба он назаранд ки Эл Класикои ҳозира ба ҳадди даврони Месси ва Роналдо нест. Дупа туғрӣ гуфти мардаки ҳамсояи мо, аммо агарчи Месси ва Роналдо нест, аммо Барса ва Реал ҳастанд. Дуруст аст ки будани онҳо шукӯҳу шаомати Эл Класикоро ба осмонҳо мерасонед ва садҳо шабакаҳои телевизионӣ онро дар олам мустақиман намоиш медоданд. Аммо фикр дорам Эл Класикоро бояд на барои Бензема ва Левандовски, балки барои Барселона ва Реал тамошо кард. Хуб, инак биёед як бинем ки Хави ва Анчелоти киро дар ихтиёр доранд ва киҳоро муқобили ҳам бароварда метавонанд. Моро албатта кору бори Реал ва масъалаи киро ба майдон баровардани Карло Анчелоти камтар ташвиш медиҳад, зеро ин канали Барса ТЖ аст ва мо имрӯз дар бораи Барселона албатта зиёдтар хоҳем гуфт. Барселона ва Реал дар ҳолати қариб якхела ба ин бозӣ меоянд. Ман ҳолатҳои равониро дар назар дорам, зеро дар даври гузашта агарчи ба зур, лекин Барселона бар Атлетик дар Камп Nou ғалаба кард, аммо Реал дар Сантьяго Бернабеу бар Эспаньол. Яъне аз ҷиҳати равониам Барса ва ҳам Реал дар ҳоли хуб қарор доранд. Вале як масъалае ҳаст ки Барсаро ҳам сахт раздражад мекунад. Инак чанд рӯз аст ки масъалаи ҳамкорӣ дар нохунаки Барса бо доварон дар сари забони хурду калони Ла Лига гирд гашта дастҳо зидди Барселона эътироз доранд. То дирӯз Реал ба ин эътирозҳои дастаҷамона ҳамроҳ набуд, аммо дар ҳадди охир Флорентино Перезам ба гуфти ӯ гапҳо ба сангари душманон гузашт. Аммо агар дар умум бигӯем, баъди ин ғалаба ё аниқтараш баъди ин мусовӣ Реал аз Барса хеле дар ҷадвал қафо монд ва ин чиз гуфти Игнат Петрович Реалро раздражад мекунад. Лазаре ки Барса ба оҳистагӣ холӣ мешавад ва Хави имкони истифодаи ҳамаи арсенали худро пайдо мекунад. Агарчи Педри аз ширкат дар мунтахаби Испания даст кашид, зеро замони тамрин боз нороҳатӣ ҳис кард ва тамринро тарк гуфт. Акнун боз 2 ҳафтаи дигар лозим ки Педри ба бозӣ баргардад. Акнун бо ин назардошт биёед ҳайати эҳтимолии Барсаро дар ин бозӣ пешгӯӣ кунем. Дарвозабон Марк Андре Тер Штеген, Араухо, Кристенсен, Кунде ва Балде дар хатти дифоъ ки ду охир дар ҳамлаҳо пайваст мешаванд.
инҷо набояд варианти Албаро ҳам ба инобат нагирифт, зеро Алба даҳо бор дар Эл Класико ширкат кардаву медонад ки бо Реал чӣ гуна бояд бозӣ кард. Фикр дорам дар набудани Педри Хави аз рӯи шакли чорни муҳофизатгар бозӣ мекунад ки онро Кесие, Гави, Бускетс ва Де Йонг ташкил мекунад, ё шояд шакле ки Гави бештар ба хати ҳуҷум меравад. Сегонаи ҳуҷум бошад аз Левандовски, Рафина ва Ферран Торрес ташкил меёбад. Албатта агар Усман Дембеле пурра ба бозӣ омода бошад, фикр дорам дар ҷои Торрес ӯ ба майдон меояд. Дар чунин таркибёбӣ Сержи Роберто ҳам дар хати дифоъ ва ҳам дар ниммуҳофизат пайдо шуда метавонад, аммо боз ҳам Хави аз ман хубтар медонад. Рикардо Бургос Бенгоячаи ин бозиро ҳакамӣ мекунад. Медонед барои чӣ ман аз ӯ ёдовар шудам? Шояд намедонед. Гап сари ин ки дар ҳоле ки бархе аз доварон барои қабеҳтарин бозии Роналдо ҳатто тарафи ӯ нигоҳ намекарданд, ана ҳамин довар дар Эл Класикои соли 2017 нотарсида ва ба кибру ғурури Роналдо нигоҳ накарда, баъди оне ки Криш ӯро андаке тела дод, ба ӯ корти сурх дод ки талхаи бозингари португалӣ қоқ кафид. Дигар ин ки дар Эл Класикои Суперҷом ки Барса ғолиб омад, довари марказӣ ва мегӯянд дар додани корти зарду сурх ҳамто надорад. Ана он чизе ки мехостанд пеш аз Эл Класикои навбатӣ ба шумо расонем. хотиррасон мекунем ки ин бозӣ шаби 19 ба 20 март гуфти бачаҳои ТВ варзиш дар дили шаб соати 1 ба вақти душанбеи азиз баргузор мешавад ва ин бозӣ аз ҷиҳати мавқеъгирӣ дар чемпионат ба бисёр саволҳо ҷавоб хоҳад гуфт. яъне агар Барселона дар хонаи худ пирӯз шавад, пас гандикап аз Реал 12 холро ташкил хоҳад кард ки албатта барои Реал ба катастрофа баробар аст. Шояд ин мавсим онҳо чемпиониро мисли ду гӯши худ набинанд, аммо Эл Класико ҳамавақт аз варақи тоза оғоз мешавад ва пешгӯӣ кардани он мисли пешгӯӣ кардани заминҷунбӣ комилан имкон надорад. Барои имрӯз тамом. Аз шумо даъват мекунем ки ба каналҳои мо дар Инстаграм ва Телеграм сар хавонед ва маълумоти лозимаро барои худ хоҳед гирифт. бо умеди пирӯзии Барсаи бузург дар ин ҷо шуморо хайр мегӯем. барои таваҷҷӯҳатон як олам сипос.